якум рӯзи каталог ба ҳамаи шумо муборак бошад. Тамошобино дамок бовар кунед қариби саҳарай каталоги мо тамом шид. Мо хов надорем барои чи барои ки маошҳои мо мегзара компания ҳамада ишав пул мегзарона ойликошона мегзарона ва хубиш дар чи буд ки каталоги мо 2 ҳафтина буд. Мо як моҳа ойлика дар 2 ҳафта мегирем. Тамошобинони азиз, барои чи специально анами катима беру бомадам ирама видео кадаги будам. Мини термос нав бромадаги дар компанияи Faberlic. Касоне ки аз числои 11 декабр то 31 декабр дар компанияи Faberlic регистрация мешаванд 1500 рубл дар заказ мекунанд. Следующий каталог ана мехали мини термос и витаминое ки дар рӯи экран ман мондагим. чои витамин алафи полезный будем фоидаовар под выбор шумо интихоб мекунед ва компания барои шумо подаркаро мекунад. ин шанси беҳтарина айдаст на чен бовар кунед. аҷоибот термос дахники 12 соат оба ҷӯш нигоҳ медорад, дар гармӣ бошад оба 12 соат хинук нигоҳ медорад. ин обычный нест, ин обычный мини термос. барои ҳаматон интихоб дар дасти шумо. ҳамаи шуморо дар командаи худам интизорам.